سبحان آی میگم یک سبحان آفرین ба ин гапот ту агар ҳамин гапоро фаҳмида бошӣ яъне ки дарк карда бошӣ آفرین ба ту лекин бовар дорум ки ту ин гапа ҳеҷ вақт даркам намекунӣ барое ки ту пул гуфта як умр омадӣ дунёро чархофалакиша дидаси субҳон ин дунё ҳамие ки месанҷад рӯзҳои гузаштаро фаромӯш мекунем ман дар ҳаёт фаҳмидам ки на пул на мошин ягон чи ҷои дӯстия гирифта наметавонад субҳон ту агар он турки шерозӣ ба даст орад дили моро ва холи ҳиндуяш бахшам самарқанду бухороро Capota que fez, tem que esquecer. Bom negócio. Deixa ali na xixi, para o xixi. эҳсон танҳо ман ба ту кӯмак расонда метавонам духтарчаи туро ман ёфтам